Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз анъамин хел як питса тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин питса ба мо лозим аст помидор, колбаса, сир, шампиньон, орд, равған, об, намак, дурӯж. Дар аввал мо оби ширгармро гирифта бо намак, равған ва дурӯж якҷоя мекунем ва хамир тайёр мекунем. хамир бояд каме мулоим бошад. мо дар ин ҷо 500 грамм орд истифода бурдем. Ана ҳамин хел аз мо 2 зуволача шуд. мо зуволаҳоро ба муддати 20 дақиқа мегузорем ки дам гирад. Дар ин ҷо маҳсулотҳоро бо ҳамин тарз реза мекунем. сирро бошад аз турктарошак аз дандонаҳои майдааш мегузаронем. дар ин ҷо 20 минут гузашт. Мо дар лалаи тафтон коғаз гузоштем. Метавонед шумо нагузоред. ҳамин хел тунук мекунем. кӯшиш мекунем ки ҳама ҷояш якхел ояд. ва дар ин ҷо мо майонезро бо кетчуп якҷоя кардем ва ҳамин хел тунук мемолем ва колбасаҳоро низ ҳамин хел мечинем. мо дар ин ҷо шампиньон истифода бурдем. Метавонед истифода набаред. аз болояш каме сир мепошем. баъд аз он помидорҳоро низ мечинем. каме укроп мепошем. баъд аз тафтон ба муддати 20-25 дақиқа нигоҳ медорем. ҳамин хел питсаи мо тайёр шуд. ба ҳама иштиҳои таому хайр дӯстон.